Лафантен як шеър дора, Абулқосими Лоҳутӣ ҳамуро ба форсӣ гардондааст, бисёр ба мавридай. Ман амира ҳафтаи гузашта дар масҷиди домло Аҳкомиддин хондум, чанд телефон шуд, ки домло, илтимос, амуро як бор дига такрор кун, бисёр ҳаётӣ аст. Мега: харе бо булбуле гуфте ҳавасбоз, маро имрӯз меҳмон кун ба овоз, магар бинам, ки устодӣ чун аст, ки ҳар чизе раҳини озмун аст. Як хар пеши булбул меояд, мега: ҷура булбул, иқа таърифу тавсифи тира мешунавем, ҳами қавоҳимает мекунанд тира, биё ман тирам я имтиҳон бигирам, ками ту чанқа илм дорӣ, дониш дорӣ. Оли мутаассифона ҳами хеле одамои чи ҳастам, бебок, фалони тира иқа таъриф мекунам, бе ман тира я имтиҳон бигирам. Охи ту ҷавонамард, ту ҳаму худат аслан салоҳияти имтиҳон гирифтана дорӣ, ки тари даъво мекунӣ? Манам овозаи булбул шунида, вале овози ӯ ҳаргиз надида. Ман, гуфт, таърифу тавсифи булбула бисёр шунидам, то ҳоли овозта нашунидам, куя садо ку. Чу булбул ин шунид, овоз бардошт, бипошид оташе кандар ҷигар дошт. Ака, тасаввур кунед, ки булбул чӣ нав чаҳчаҳ мезана, бо хоҳишиш кардиян мувофиқи талаб, баъд дар чаҳчаҳ даромад, навояш аз замин бар осмон шуд, ба нағма оташафрӯзи ҷаҳон шуд. Дарахту кӯҳу дашту баркаи об чу кӯдак шуд аз ин лолой дар хоб. Ҳамин табиат ба ҳадде лаззат бурда, мега, ки табиата дига хобуш бурдааст, хоби ноз дарафтанд. Шубон сармаст бар хок уфтода, инони галларо аз даст дода, ба ёди ёр мезад нӯшханде, ҳаме афканд дар оташ сипанде. Ҳатто мега, рамабона хобуш бурдааст, ҳар се галаву рамаш пароканда шидиам, парво надорад, маст шидаст дига. Чу булбул аз сурудан лаб фурӯ баст, харуро гуфт, ки инҷо нуктае ҳаст. Вақте халос кард, гуфт: ҷура, офарин, бад набудай, соз будаю, лекин ҳамиҷа як чанд камбудиҳо дорӣ, гӯш кун. Тавонам гуфт, ковозат бадак нест, зи алҳони ту баъзе бенамак нест. Овозта шунида мешидаст, ӯ бади бад набудаст ака, валекин кош заҳмат мекашидӣ, хурӯсони деҳи моро бидидӣ. Зи устодони хушхони саҳархез ҳаме омӯхтӣ лаҳни диловез. Неки ту як рӯз, ҷура, биё ба қишлоқи мора, биё, ман тара устодои моҳирда дар пешу барам шогирдат монам, таълим бигирӣ. Хурӯзоро вали ту қудқудчу набинӣ, ҷигарат пора мешава. Хурӯза овози булбул боло мондаиста хар. Чу булбул гӯш кард ин довариро, муҷассам дид дар қозӣ хареро. И булбул гӯш кард, воҳ, рӯш дар гур, гуфт: и қозии мо хар шидааст. Ба ҳам барзад ду болу дур шуд дур, миёни шохсорон гашт мастур. Гирехтай пешаш ба гуфт: худоё, аз харон моро нигаҳдор, аз ин хардоварон моро нигаҳдор. Анами Саъд ибни Муозам вақте Худованд ҳидоятш кард, гуфт: худоё, аз харони яҳудӣ моро нигаҳдор. Ғалта ки и чӣ касай? Як бародар дорем, аями Ҷайраблуқ, ҳамсоямонам буд як чанд соле. Бисёр бачаи хубай, бачаи муҳибай, аммо ҳами сергапай, гапҳои беҳудаву бемаънира бисёр мегӯяд. Азбаски усто ҳам ҳаст, алҳамдулилло, дар ҳамн маҳалламу масҷид дуруст мекардем, бигем, чӣ мезад, сақфи масҷида ремонт мекард. Нисфи рӯзӣ шид, баъди намози пешин гуфтам: усто, бифурода бирем як ҷо, як маърака даъват мекардиян, як ҷо хатми Қуръона, ба як тирду фухтак мезанем, иншоалло ҳам шикамомона пур мекунем, ҳам соҳибои хона миннатдор мешаванд. Тирам устои таому дар каламуна ҷон муайтирам халос мешавад. Рафтем, дар маърака шиштем. Дар маърака фақат олимо шиштагиянд, ҳама олиман, одами оддӣ нест. Баъд ба хотири он ки мардума огоҳ бисозам, ки и чӣ кас аст, пурсидан: «Ҳазрат ки аст?» Гуфтам: «И устоҳай, усто». Бечораҳо устод шунидиянд. То охири маърака ягон мулло забонша боз намекунад, ҳама хаб. Бача меган, шогирдаш иқа ақлака, иқа гап мезана, мора дар назар дорад, и устодаш чӣ хеле боша. То охири маъракара, алҳамдулилло, мо гап задем. Ирам ҳами Худованд ақлу фаросаташ дод, ки забонша боз накард, хомӯш истод. Баъд айдар бурумадем. Айдар ҳами ҳурматеш мекунанд, ки ба фикрам бо чойпулишам додану «Ҳазрат, хуш омадӣ». Бурумадем, мега: «И чӣ бабара ҳазрат меган?» Гуфту: «Ман усто гуфта маърифит кардам». И бечорао устод шинидиянд. Ҳарчи Худованд ақл дода, гап назадӣ. Агар не, ҳами пистаи бемағз агар лаб во кунад, расво шавад. Гапи беҳудаву бемаънӣ дар кор нестай, гап бояд кам бошад. Марди воқеӣ касе ҳаста, ки забони худша идора карда метуна. Шахсе ки забонша идора карда тунист, иншоаллоҳ, ӯ марди воқеӣ аст, аз ҳама балоҳо Худованд эминаш медорад. Дар ҳадиси Имом Бухорӣ омадааст, аз Саҳл ибни Саъд разияллоҳу анҳ ривоят мекунад, ки Паямбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: «Ман яҳфаз ли мо байна лаҳяйҳ ва мо байна риҷлайҳ азман лаҳу лҷанна». Ҳар касе ки ба ман кафолати ҳамун гӯштпораеро, ки дар байни ду пош аст, ва кафолати гӯштпораеро, ки дар байни ду чонаш ҳаст, яъне пушти забонҳош, медиҳад, ман ба ӯ кафолати ҷанната медиҳам, мега Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳар кас кафил мешава, зомин мешава бар фарҷаш ва бар забонаш, ман кафил мешавам, ки ин шахс муъмин бошад, дохили ҷаннат мешавад. Аз ида башорат зиёд мешава. Фақат ҳами забона нигаҳ бидор, лақлақ накӯ, гапи беҳуда нагӯ. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ башорати бузурге додааст! Субҳоналлоҳ, аз ида башорат зиёд мешавад. Ҳамин бояд нигоҳ дошта шавад. Модармо Умми Ҳабиба, завҷаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам, аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ривоят кардааст, ки ҳазрат фармуд: «Куллу калом ибни одама алайҳи лолаҳ илло амрун бимаъруф ав наҳюн ан мункар ав зикруллоҳи таоло». Ҳар сухане ки фарзанди инсон мега, бар зиддиш аст. Ҳар сухане мегӯй, барои ӯ муохазат мекунанд фардо рӯзи қиёмат. Ҳар як сухан бар зидду бар зиёни инсон аст, ба фоидаш нест, магар се чиз: амр ба маъруф, наҳй аз мункар, зикри Худои таоло. Ҳамаи се чиз фақат ба манфаати инсон ай. Дигар ҳар сухане ки мегем, ҳар гапу коре ки мегем, ҳамаш бар зиёни мо аст. Дар дунё лақлақ мекунем, фардо рӯзи қиёмат аз рӯи ин забон шата мехӯрем. Дар ҳадис омадааст, аз ҳазрати Абу Саиди Худрӣ разияллоҳу анҳ ривоят мекунад Имом Термизӣ ва дигар асҳоби сунан, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: «Иза асбаҳа ибну одам фаинна алаъдоа куллаҳа тукаффиру лисон». Вақте ки фарзанди одам аз хоб мехеза, ҳар саҳар тамоми аъзои бадан, дар баъзе ҷо омадааст, ки пешиш забон илтиҷо мекунанд, тавозӯъ мекунанд. Дар баъзе ривоят омадааст, ки забона ҳукм ба куфр мекунанд, забона мазаммат мекунанд. «Тақул иътақи ллоҳа фино фаиннамо наҳну бик». Меган: «Э забони гурсӯхта, аз Худо битарс, дар ҳаққи мо ҷавр накун, ки мо ба ту мутааллиқем, мо ба ту вобаста ҳастем». «Фаин истақамта истақамно». Агар ту росту дуруст бошӣ, мо ҳам росту дуруст ҳастем. Агар ту субҳоналлоҳу алҳамдулиллоҳ гуфтӣ, тамоми рагу пайванд субҳоналлоҳу алҳамдулиллоҳ мега. «Ва ин иваҷаҷта иваҷаҷно». Аммо агар ту каҷрафторӣ кардӣ, ҷивонамард, аз ту суханои носазо бурмад, мо дар бало мемонем. Ту як мусулмона ҳақорат кардӣ, мушт ё мезана бинира мешкана, ё дандона. Ту агар ягон сухани нодурусту хилофи шаръ, наъузу биллоҳ, куфр гуфтӣ, фардо дар оташи ҷаҳаннам аз тии бадбахт дида мо зиёдтар месӯзем, меган аъзои бадан. Аз Худо битарс, дар ҳаққи мо ҷавр накун. Аз ҳамин хотир забон ҳамеша бояд идора шавад. Ба пире расидам дар ақсои Юнон, баду гуфтам: ай он ки бо ақлу ҳушӣ, зи мардум чӣ беҳтар ба ҳар ҳол? Гуфто: хамӯшӣ, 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 хамӯшӣ. Пеши як бузург рафта мега, пурсидам ки ту бисёр одами бохират ҳастӣ, ба ақл ҳастӣ, кадом кор аз ҳама беҳтар аст? Чор бор хомӯшӣ гуфт: хомӯшӣ, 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 хомӯшӣ. Субҳоналлоҳ. Ҳазрати Аҳнаф ибни Қайс, қиссаи Аҳнаф ибни Қайса ҳам дар ҷанги Ҷамал ва ҳам дар ҷанги Сифин бароту баён карда будем. Ин сарвари қабилаи Бани Саъд аст. Бисёр шахси донишманд буд, бисёр зирак буд. Ҳамун шахсе ки назди ҳазрати Алӣ омад, гуфт: ё амиралмуъминин, гуфт, мара, гуфт, аз ҷониби худ ҳакам таъин кун. Лоақал морад ҳакам таъин намекунӣ, шахси дуюм таъин кун, ақаллан, гуфт, сеюм таъин кун. Намегузорам ки ҳеҷ душмане бар зидди ту дасиса кунад. Бисёр донишманд буд, бисёр оқил буд. Дар назди ҳазрати Муовия ҳама ҷамъ омадагиян, Аҳнафам ҳамуҷо аст. Ҳама гап мезананд, Аҳнафе ки аз ҳама чарбзабон буд, ширинбаён буд, хомӯш то охири маъракара лом нагуфтааст. Баъд гуфтанд ки ё Аҳнаф, барои чӣ гап намезанӣ? Гуфт: агар дурӯғ бугум, ай Худо метарсам, агар рост бугум, ай шумо чӣ бугум? Дурӯғ бугум, ай Худо метарсам, рост бугум, ай шумо, шумо намефора, беҳтараш хомӯш бестам. Бибине, ҳамин одаморо ақли донишу фаросатшон аз куҷо медонанд? Аз забоншу. Аввал андеша мекунанд, баъд сухана мегӯянд. Ӯ одаме ки аввал сухана гуфту баъд андеша кард, вой ба ҳолаш, ки ҳамеша ҷонаш дар азобай. Ӯро ҳеҷ вақт оқилу хиратманд намегӯянд. Ҳазрати Ҳоруна Рашид раҳимаҳуллоҳ яке аз подшоҳҳои исломӣ аст, аз Бани Аббос, бисёр подшоҳи бузург буд. Писарҳоеш ки вақте ки сину солаш ба бузургӣ расида буд, боқӣ монда буданд, ду нафар буд. Ҳоруна Рашид дигар писарҳо ҳам доштааст, аммо дар вақти ҳаёташ аз дунё гузаштагиянд. Якеш бо номи Амин, дуввум бо номи Маъмун. Шумо таърих мехонед, аз ин чизо бохабаре, иншоалло. Амин писари Саидаи Зубайда буд, духтар амаки Ҳоруна Рашид, духтари амакаш буд, маҳбубтарини занҳои Ҳоруна Рашид, саидаи Бағдод. Маъмун духтари як писари як каниз буд. Модари Маъмуна Рашид канизак буд, зани Ҳоруна Рашид не, канизаки Ҳоруна Рашид, уми валад. Дар ибтидо Ҳоруна Рашид ҳаму Амини писарша валиаҳд таъин карда буд, ки баъди вафоти ман Амин валиаҳд аст. Аммо баъдтар, вақте ки ҳарду бузург шуданд, ҳукмша иваз кард, Маъмуна ҷои худ валиаҳд таъин кард. Саидаи Зубайдаи духтарамакш вақте шунид, ба ғазаб омад, наздаш дуромад, гуфт: чаро зулм мекунӣ? Ои писари ман аст. Нахо, писари ман аст, писари як каниз болотар набошад. Гуфт: занак, писари та аст, писари манам аст, дӯстш медорам, аммо бунёди мулк ба ақл аст, ба ақл. Мулка ақл ободон медорад. Ман намехоҳам, ки баъди вафоти ман мулк давлатам тез аз даст бирава. Писари та ақлаш комил нест. Чӣ хел мега? Ту чӣ хел исбот мекунӣ, ақлаш комил нест? Ҳардуш як китоб мехонанд, дар пеши як муаллим дарс мегиранд. Чӣ хел ақли и комил будаст, аиш не? Гуфт: илм дигар аст, ақл дигар. Агар бихоҳӣ, гуфт, вози исботат мекунам. Гуфт: бисёр хуб. Баъд садо кард, гуфт: Амина даъват кунӣ наздам. Амина садо кардан, дуромад, ки падару модараш иштаст. Гуфт: ё Амин! Гуфт: лаббайк, ё падарҷон. Дар пешаш мисвокчӯбҳо истода буданд, мисвокчӯб. Се донаша дар даст гирифт. Дар баъзе ривоят омадааст, ки як қабзаша гирифт. Гуфт: ما هذا, ин чи аст? Гуфт. Дар ҷавоб Маъмун гуфт: هذا مساویک. Амин гуфт: هذا مساویک, ино мисвокҳо ҳастанд. Мисвок ҷамъбандии шикаста дорад. Мисвок, масовик, акбар, акобир. Аммо калимаи масовик дигар маъниам дорад. Аз мас ва масови, ба маънои беақлӣ, дунҳиматӣ, беғайратӣ, аҳмақӣ. Масовик яъне аҳмақии ту масовика. Бибине, Амин дар ҳол гуфт, беандеша. Баъдан гуфт: акн Маъмуна садо куне. Маъмуна Рашид омад. Маъмун бисёр зирак буд. Ҳамон ақли бисёраш ахир сабабгори он шуд, ки аз роҳи ҳидоят гумроҳ шава, тарафи муътазилиёра гирифт. Ҳазрати имом Аҳмади Ҳанбала хеле ҷабру зулм кард, маҷбурш кард бига, ки Қуръон махлуқ аст, наузу биллоҳ. Аммо ҳазрати имом Аҳмади Ҳанбалам, ки имоми аҳли суннат валҷамоа аст, солҳои тӯлонии ҳабсу шиканҷара ба зимма гирифт, аммо ба забон нагуфт, ки Қуръон махлуқ аст. Гуфт: Қуръон каломи Худо аст, сифати Худо аст, махлуқ шуда наметавонад. Ва ҳамин Маъмуна Рашида садо кард, гуфт: ё Маъмун, ما هذا? Ай Маъмун, гуфт, дар дасти ман чи аст, и чи аст? Маъмун ба ақл аввал андеша кард, ки масовик, масовик ду маъно доштааст: якеш ба маънои мисвок чӯбҳо, якеш ба маънои аҳмақиву беақливу бехирадии ту мешидааст. Барои ҳамин, аз бас ки зирак буд, бо ақл буд, гуфт: هذا مسواک و هذا و هذا, ин мисвок аст, гуфт, ишаму ишам ҷамъш накард. Ин и чӯб мисвок аст, гуфт, и чӯбшаму и чӯбшам. Гуфт: дидӣ, ака, ақли инсон ба он дониста мешавад, ки пеш аз ӯ ки сухана аз забон бирона, дар майнаи сараш аввал ӯро ҳазм мекунад, баъд хориҷиш мекунад аз забон. Писари та ҳазм нокарда, ҳатто андеша накард, ки масовик метавонад, ки дигар маъно дошта бошад. Дарҳол мисли автомат аз забонаш биромад. Аммо Маъмун, ки бо ақл аст, аввал ҳамуро дар майнаш як гузаронд, дид, ки ду маъно доштааст, маънои дуюмаш ноҷоиз аст, дар назди подшоҳ гуфтанаш нишонаи аблаҳӣ ва аҳмақӣ аст. Аз ҳамин хотир яке ба чӣ роҳу ба чӣ тариқаи ҷонша халос кард. Пас ин сухан, бибине, ки чӣ қадар як неъмати бузург аст, агар ба шарте ки идора шавад. Ин забон бисёр давлати бузург аст. Қадри забони бурро доштана шумо аз одамое, ки забоншон мегира, ё аз ӯ бадтар, аз касое, ки гунг ҳастанд, аз онҳо бипурсе, ки ин бузург неъматест, инсона аз ҳайвон мутамоиз месозад. Аммо ба шарте ки забон дар ихтиёри соҳибаш бошад. Забон бурида ба кунҷе нишаста суммун букм, беҳ аз касе ки набошад забонаш андар ҳукм. Ҳамин забонат буридагӣ дар як ҷо хомӯш бошӣ беҳтар аст аз ӯ ки забон дар ҳукми соҳиб набошад, ҳар лақигӣ ва ҳар сафсатае аз забон хориҷ шудан бигирад.